Ассаламу алейкум, бинандагони азиз. Инак барномаи лаззат боз бо шумост. Аяҷон, имрӯз мо чӣ тайёр мекунем? Имрӯз мо як намуди салатро тайёр мекунем. Барои ин ба мо лозим мешавад: макка ҷуҳорӣ 400 грамм, 200 грамм крабовии палички, 4 та тухм, майонез. Барои ороиши салати мо кабутиҳо ва чипси дар кор мешавад. Амираҷон, ман тахтача гирифтам. Ҳозир крабовии паличка пора мекунем. Майхе карда, ман туба нишон медиҳам. Майда карда пора мекунем. Дидиме Амираҷон? Анам хе карда пора мекунем. То Амира крабови палички майда кардана, ман тухма майда мекунам. Амираҷон, нахуш сасме? Ха, Амираҷон. Ҷудоям хушре пора карсе. Ая тухма ҳам хе майда мекунем. Ха, бача, ҳам хе майда мекунем. Ман Амираҷон, моҳон крабови паличкаро тухма майда кардем. Акнун бошад, аз болояш ҷуҳори маккая меандозем. Камакак намак мепошем. Инамо нағзакак омехта мекунем. Ва аз болояш майонеза меандозем. Ман Амираҷон, нағзакак омехта кун. Ман кабутиша тайёр мекунам. Кабутиамонро ман ин хе мечинем. Амираҷон раҳмат. Ана набин ман чихе хушро кардам ондам. Акнун мон ба табақ меандозем. Дӯстони азиз, ки биринҷро дӯст дорад, даруни ҳамин ба камакак биринҷа ҷӯшонда андозада мешавад. Ҳозир чипсиро ба атрофаш мечинем. Баъд аз ороиш кардан, салати мо намуди офтобак гирифт. Акнун бо кабутиҳо ороиш мекунем. Ман Амираҷон, салати мо тайёр шуд. Акнун ба дастархон монема мешавад. Ба шумо иштаҳаи хуш мехоҳем. То барномаи оянда сиҳату саломат бошед.